ассалому алайкум мухлисони беҳтарин дастаи дунё. чӣ хеле ки медонед рӯзи шанбе Месси интервюи калон дод ва дар он ҷо чизҳоеро гуфт ки бисёре аз мухлисони Барселона ва мухлисони Месси мехостанд шунаванд. мо пурра он интервюро тарҷума кардем ва барои қадрдонӣ кардани меҳнатҳои мо лайки худро дареғ надоред ва агар дар канал обуна нашуда бошед то ҳатман обуна шуда зангулачаро зер кунед ки аз видеои нави мо бехабар намонед. агар позаи ёнбошро гирифта бошед пас рафтем. мавсим дар 4 чемпионатҳои машҳури аврупоӣ ба анҷом расид, аммо тақдири рохат ба Лигаи Чемпионҳо дар Италия ва масъалаи чемпионӣ дар Фаронса то ҳол ҳал нашудааст. ду рӯзи оянда моро то рақобатҳое интизоранд ва ба ҳамаи онҳо дӯстони мо аз 1x коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. фаромӯш накунед ки ҳамаи обуначиёни канали моро дар аввалин пардохт бо промокоди барсатиҷӣ то $100 бонус интизор аст. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. қадимтарин хотираҳо аз бозии футбол. вақте ки ман 4-5 сола будам ё ҳатто қаблтар, ман аллакай бо тӯб мерафтам. ман аз он даме ки роҳ мерафтам бо тӯб будам. бале, ман бозиҳои аввалини худро дар грандоли Росарио дар хотир дорам. ман бародар ва ҷани калонӣ дорам. мо ҳамеша ҷамъ меомадем то бо онҳо бозӣ кунем. ман тӯби аввалини худро дақиқан дар ёд надорам, аммо ман медонам ки аз хурдӣ ман бо он мерафтам ва дар синни 4-солагӣ дар клуб ба бозӣ шурӯъ кардам ва ҳамеша бо тӯб дар кӯча будам. дар бораи ҳаваси биби ва латифаи машҳур. ман бо яке аз бародарон ё амакбачаҳоям бозӣ мекардам, зеро сину соли гуногун доштем. дастаи соли 1986 ки аз ман калонтар буд бозӣ мекард ва ба онҳо як бозингар намерасид. модар калонам ба мураббӣ гуфт ки леоро ба бозӣ дароред. мураббӣ гуфт: не, ман чӣ гуна либосро ба ӯ мепӯшонам, бубинед ки чӣ қадар ӯ хурд аст. шумо девонаед? онҳо ба ӯ осеб мерасонанд. аммо бибиам пайваста исрор мекард. пас аз он мураббӣ маро қабул кард ва вақте ба майдон баромадам, албатта ман хуб бозӣ кардам. баъд бибиам баргашта гуфт ба ӯ бутсӣ харед, ман ӯро ҳафтаи оянда ба тамрин мебарам. ва пас ман дар даста ба бозӣ шурӯъ кардам. ин як давраи шавқовар, як давраи хеле аҷиби кӯдакии ман буд. дар бораи он ки оё ӯ аввалин голи задаашро ба ёд меорад, ман он чизеро ки дар видео мебинам дар ёд дорам. ин дар кадом чемпионати махсусӣ дар ҳамсоягӣ буд ва баъдтар вақте ки ман дар Нью-Уэльс будам, дар баъзе аз ин мусобиқаҳои муҳиме ки ман дар он иштирок кардам. шояд агар ман ин лаҳза видеоро бубинам онро ба ёд хоҳам овард, аммо вақте ки ман хурд будам бисёр чизро дар хотир надорам. дар бораи он ки ӯ дар кӯчаҳои Росарио бозӣ карданро ба ёд меорад, ман баъзе аз онҳоро дар ёд дорам. ман бо дӯстонам бозӣ мекардам, ҳамеша тӯб доштам. ба ман иҷозат надоданд ки бо кӯдакони калонтар бозӣ кунам, зеро ман хеле хурд будам. аммо ин бештар аз тарси ба ман зарар расондан буд, на аз тарзи бозии ман. ман хотираҳои зиёде дорам. дар бораи он вақте ки ӯ дар ниқоб бозӣ мекард, ман дар мактаби курсантҳо будам. ман фикр мекунам ки ман тақрибан 14 ё 15 сола будам ва як рӯзи истироҳатӣ дар бозӣ бар зидди Испаньол маро ба оринҷ задам ва устухони рухсораамро шикастам. охири ҳафтаи оянда мо дар финали ҷоми Каталония бозӣ кардем ва дар ин синну сол барои ман он як мусобиқаи хеле муҳим ба назар мерасид. айнан ҳамин ҳолат бо Пуёл рух дод. онҳо низ ниқобро ба ман фиристоданд ва ба ман иҷозат доданд ки бо он бозӣ кунам. дар бораи табобати мушкилоти рушдӣ, қомати паст, ин каме барои ҳама чиз буд. ин на танҳо барои футбол буд. ин манбаи буд ки дар ҳаёти ҳаррӯзаи ман хидмат хоҳад кард ва на танҳо ҳамчун футболбоз. аз ин ҷиҳат ман хеле масъул ҳастам. вақте ки ман мақсаде дорам, кӯшиш мекунам ки онро ба ҳадди аксар расонам, ба он бирасам ва барои он мубориза барам. Тиаго дар бораи табобат ҳама чизро медонад, аммо ман ҳеҷ гоҳ фикр намекардам ки ягон фарзанди ман чунин мушкилотро пушти сар кунад. дар бораи кӯчидан аз Росарио ба Барселона, ин тасмим душвор буд, аммо дар айни замон зуд. ман ҳатто дудила нашудам. ман нафаҳмидам ки чӣ маъно дорад тарк кардани кишварам, мардумам, дӯстонам ва дар ҷои дигар зиндагии нав оғоз кардан. дар аввал душвор буд, зеро вақте ки ман омадам, бинобар мушкилоти доштаи ҳуҷҷатӣ бозӣ кардан наметавонистам. ҳангоми оғози фаъолият бошад, ҷароҳат бардоштам. ман қариби 1 сол бозӣ накардам, танҳо машқ мекардам. ман хушбахт будам ки ҳамаи чиз хеле зуд рух дод. ман зуд пеш рафтам ва бо бачаҳои калонсол ба бозӣ сар кардам. вақте дидам ки ин имконпазир аст, ман мехостам дар ин ҷо бошам ва муборизаро идома диҳам. имрӯз шумо дуред, аммо дар айни замон наздикед. тамос бо наздикони худ рӯз аз рӯз хеле осонтар мешуд. он замон ин почта ё як занги телефонӣ дар як рӯз ё ҳар 3 рӯз буд.
оё месси сафарҳои худро аз росарио ба барселона ба ёд меорад? ман ҳамеша гиря мекардам, намехостам бимонам ва боз мехостам бимонам. Ман мехостам ба барселона оям то ин корро идома диҳам, аммо тарк кардани ҳар чизе ки дар росарио доштам бароям низ душвор буд. Ман медонистам ки ҳар 6 моҳ бармегардам, аммо дӯстони зиёдеро аз даст додам, зеро муошират хеле душвор буд. имрӯз ҳар як кӯдаки 13-14 сола метавонад телефон дошта бошад, аммо он замон чунин набуд. ман то ҳоло он ҷо дӯстон дорам, баъзе ҳамсоягон ки бо онҳо тамос мегирифтам, баъзеҳо аз футбол ва дӯстони кӯдакӣ. бо дигарон ман муносибатҳоро барқарор кардам ва пас аз солҳои тӯлонӣ дубора муошират кардам. бачагии ман дар Аргентина ҳаяҷоновар буд. ин ҳама вақти дигар буд, мо дигар хел зиндагӣ мекардем. кӯдакон дар Аргентина низ ба тарзи гуногун зиндагӣ мекарданд, на ба монанди имрӯза, ва ҳақиқат ин аст ки ин ба ман хеле писанд омад. дар бораи оилаи шумо, ман хушбахт ҳастам ки бисёр чизҳоро бо оилаам нақл мекунам. бисёр волидайнон ҳастанд ки бояд таоми рӯз кор кунам ва онҳо то шаб намеоянд, тавре ки бо ман рӯй дода буд. волидайни ман таоми рӯз кор мекарданд ва хаста ба соати 9 бегаҳ мерасиданд. ба ман насиб шуд ки қариб таоми рӯзро бо писаронам гузаронам. онҳоро ба мактаб бурдан, гирифтан ва ба машқи футбол бурдан ман инро дӯст медорам. ҳар қадаре ки ман бо онҳо, ҳамсарам ва бародаронам сарф кунам, ҳамон қадар беҳтар аст. дар бораи муносибати онҳо бо волидони дӯстони фарзандонашон, ман хушбахт будам ки волидайни олиҷаноб дорам. мо аз тяго оғоз кардем ки аввал ба мактаб рафтааст ва гурӯҳи хеле хуб дорад. волидон низ дидан ва мулоқот бо онҳо як амри маъмулист. дар бораи он ки месси будан душвор аст, ҳолатҳое ҳастанд ки шумо мехоҳед беэътиноӣ кунед ё тиҷорати маъмулии худро анҷом диҳед ва ба ҷойҳое равед ки одамон зиёданд, мушкил аст. баъзан шумо рӯзи бадро аз сар мегузаронед. шумо девона мешавед, зеро намехоҳед бо касе рӯбарӯ шавед. шояд мардум аз шумо акс ё автограф талаб кунанд, аммо баъзан шумо таби хуш надоред. ин зуд рух медиҳад. ҳолатҳое ҳастанд ки шумо таби бад доред, аммо шахсе ки акс мепурсад аз шумо табассумро интизор аст. баъзан онҳо бо шумо суҳбат мекунанд ва шумо табассум мекунед, аммо шумо инро намехоҳед. ин аст он чизе ки ман бояд бо он зиндагӣ кунам, аммо ман шикоят намекунам. аён аст ки баъзан шумо мехоҳед ки беэътино бошед, аммо ин ҳам олиҷаноб аст ки одамон шуморо эътироф мекунанд, ба шумо чизҳои хубро мегӯянд. ман хушбахт будам ки ба куҷое наравам, ҳамеша эътироф, суханони нек ба ман дархост барои акс доштам ва ин ҳама хуб аст. дар бораи суҳбатҳои шумо бо дӯстон, мо мисли ҳамаи дӯстон дар бораи ҳамаи чиз суҳбат мекунем. дар бораи футбол, дар бораи зиндагӣ ва мушкилоте ки бо сабаби вирус дар кишварҳои гуногун вуҷуд доранд, мо дар бораи чизҳои муқаррарӣ гап мезанем. чӣ гуна мушкилоти дӯстонаш ба ӯ таъсир мерасонанд. ин бад аст, албатта, ва ҳатто бештар аз ин вақте ки онҳо одамоне ҳастанд ки шумо онҳоро дӯст медоред. аммо ба ман он чизе ки на танҳо бо дӯстонам, балки дар тамоми ҷаҳон рух медиҳад, ба ман писанд нест. камбизоатӣ зиёд аст, алахусус барои мо аз кишваре омадаем ки дар он ҷо одамони зиёде ҳастанд ки ба ин мушкилӣ дучор меоянд. ман инро аз наздик дидам, медонам ки ин чӣ аст, аммо фикри худро аз ин ҷо додан ҳамеша душвор аст, зеро одамон мегӯянд шумо дар ин бора суҳбат мекунед, зеро шумо намедонед ки чӣ гуна аст. ин осон нест ва ман инро медонам. ман дар бораи ҳамаи чизҳое ки ҳам дар Аргентина ва ҳам дар Испания рӯй медиҳанд медонам. он чизе ки мебинам ба ман маъқул нест ва ман ҳамон тавре ки онҳое низ таҷриба мекунанд азоб мекашам. ба ман чизе лозим набуд, зеро падари ман таоми рӯз кор мекард. шояд ӯ вақтро бо оилааш қурбон кард то мо ба чизе ниёз надошта бошем. аммо ман дӯстоне доштам ки дар вилла зиндагӣ мекарданд, аммо онҳо ғизои кофӣ надоштанд ва барқу об набуд. ман инро бо чашмони худ дидам. дар бораи он ки ӯ чӣ гуна талаба буд, ҳақиқат ин аст ки ман таҳсилро дӯст намедоштам ва бароям душвор буд, аммо ман ҳамеша хуб рафтор мекардам. ман мактаби миёнаро дар ин ҷо дар Испания хатм кардам. ман чандон ба таҳсил диққат намедодам. дар бораи он ки чӣ гуна ошпаз аст, ман хӯрокпази хуб ҳастам, аммо ман шашликпазиро аслан дӯст намедорам. ман ошпази хуб нестам. ба ҷои ин ман кӯмак карданро авлотар медонам. талаффузи дурусти номи шумо кадом аст? Лео ё Лио? аслан ман Лио ҳастам, аммо ҳама маро Лео меноманд. барои ман ин Лео аст. ин ба модарам тамоман маъқул нест, аммо ин аллакай Лео аст. дар бораи риш, ман бо жилет шартнома доштам ва онҳо аз ман хоҳиш карданд ки ҳарчи зудтар риштарошӣ кунам. пас аз ба охир расидани шартнома, ман дигар ришгириро қатъ кардам ва ин дар вақти ҷоми амрикои соли 2016 буд ки дар он бисёр ҳамсафони ман низ риш доштанд. вақте ки ришам маро ба ташвиш меорад, ман онро метарошам. дар бораи муд ва интихоби либос,
Антонелла ба ман вақти зиёд медиҳад ва чизҳоро интихоб мекунад. Ман ягон чизи махсус надорам. Ҳамаи чиз таврӣ аст ки ҳаст, ин тасодуфист. Дар бораи тамошои бозиҳо, бале, ман бисёр бозиҳоро тамошо мекунам. Ман мехоҳам дигар лигаҳоро тамошо кунам ва аз рӯйдодҳои охирон бохабар шавам. Ман дӯст медорам ки рақибонро омӯзам, чӣ гуна оқилона фишор оварам, ба куҷо осеб расонам, новобаста аз он ки мо мураббиён дорем ё одамони махсус барои ин. Аммо ман ҳам мехоҳам ҳамаи чизро мушоҳида кунам ва бинам. дар бораи ҷоми Америкаи дар пеш истода, мо мисли таоми дастҳо мехоҳем ки дар ин ҷом бозӣ кунем. Бисёр вақт мо ҷамъ намешавем. Дафъаи охир ки мо бо сабаби вирус натавонистем ба сафар бароем, ин моро бештар нигарон кард. Ин ҷоми махсус аст, ин фарқкунанда аст. Агарчи мухлисон нахоҳандам, ман воқеан бесаброна интизори он ҳастам. дар бораи пирӯзӣ дар ҷоми Испания, ҳар дафъае ки рақобат мекунам, барои пирӯзӣ ва ноил шудан ба ҳама ҳадафҳо рақобат мекунам. дар ҳақиқат ин ҷоми махсус буд. Даста чанд сол боз аз сабаби натиҷаҳои бади худ ва надоштани ҳеҷ унвон номусоид буд. гузашта аз ин, азбаски ин як дастаи хеле ҷавон бо бисёр бозингарони нав аст, ҷом нуқтаи гардиш ва лаҳзаи хеле муҳим буд. ғайр аз ин, ман ғолиб шудан ва ба даст овардани унвонҳоро дӯст медорам. дидани ин қадар бачаҳо ки аз байни ҷавонон баромадан ва худро ба ман баробар эҳсос мекунанд, хеле хуб буд, зеро ман ҳам худро хуб ҳис мекардам. ин аз ҳар ҷиҳат як лаҳзаи олиҷаноб буд. дар бораи он ки ӯ ягон дилхушии пинҳонӣ дорад, не, ҳақиқат ин аст ки дар ин ҷо ягон чизи махсус вуҷуд надорад. ман заврақ задан ва теннис тамошо карданро дӯст медорам. дар бораи сагҳои шумо, ман сагҳоро дӯст медорам. чиро халқро дӯст медорад? аввалин чизе ки ӯ баробари бедор шуданаш меравад, ба истиқболи ӯ рафтан ва бо ӯ будан, инчунин пеш аз хоб аст. ҳақиқат он аст ки Антонелла ва Чиро бузургтарин дӯстдорони сагам ва ман низ онҳоро дӯст медорам. дар бораи коллексияи футболкаҳои ман, рости гап, ман қаблан ба куртаҳо аҳамият надодам ва афсӯс мехӯрам ки онҳоро аз судобозоне ки вақти бори аввал бо онҳо бозӣ мекардам, ба мисли Роналдои бразилӣ ва Роберто Карлос напурсидам. Месси меъёри Аргентина дар саросари ҷаҳон аст? ин як чизи хеле ғайриоддӣ ва инчунин як чизи зебо аст, зеро ман ба ҳамаи ҷо рафта метавонам ва моро истиқбол мекунанд. ин барои ман чизи хеле гуворо аст. Месси хотирас мекунад ки чӣ гуна ӯ ба Арабистони Саудӣ омадааст ва чӣ гуна ба сӯи ӯ милтиқ нишон дода шудааст. ин он бача буд, тасодуфӣ буд, аммо даҳшатнок буд. вай ҳатто пайд набурд ки ин корро кардааст. Паёми Месси ба Аргентина. ман ҳамеша аз онҳо миннатдорам. ман медонам ки аргентиниҳо бо вуҷуди он ки солҳои зиёди душворро паси сар карданд, маро хеле дӯст медорам. ман медонам ки аз сабаби вирус мо рӯзҳои душворро аз сар мегузаронем. умедворам ки мо мисли ҳамешагӣ ба сӯи пеш ҳаракат хоҳем кард. ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.